қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. қиссаи моргир ва аждаҳо. дар бағдод марде буд, ки касбаш дошта гирифтани мор буд ва мардум ӯро моргир ном мебурданд. фасли зимистон буд. кӯҳу пуштаҳо дар зери кӯрпаи ғафси барф бароҳат хоб буданд. моргир як субҳи барвақт аз хона баромад ва ба худ гуфт: ҳоло дар кӯҳҳо ҳаво хунук, морҳо аз сардӣ карахт мешаванд ва дошта гирифтани онҳо бисёр осон аст. ба шаҳр меораму мефурӯшам ва маишати зиндагиро таъмин мекунам. моргир аз роҳу пайраҳаҳо, дараву пуштаҳои пурбарф гузашт. хеле ҷустуҷӯ кард. дар урфият мегӯянд, ки кобанда ёбанда аст. ногоҳ вай дар пуштаи аждаҳои ба сутуни хона монандро дид, ки аз сардии ҳаво мурда хоб аст. хурсанд шуд ва шодона замзама кард: аждаҳоро ба шаҳри бағдод мебараму дар майдони калонтарин ба тамошо мегузорам. ҳар қадар мардум зиёдтар ҷамъ оянд, пулу пайса ҳам ба ҳамон андоза зиёдтар ба даст меорам. моргир бо ресмонҳое, ки бо худ дошт, аждаҳоро маҳкам баст ва онро кашолакунон ба шаҳр овард. вай бо тамоми овоз фарёд мезад: ҳой мардум, ба тамошои аждаҳо биёед. пулу пайсаро фикр накунед. ман барои шикор кардани ин аждаҳо чӣ қадар ранҷ бурдаам. биёед ҳосили ранҷамро бубинед. мардуми ҳангомталабу кунҷков бошад, дар як замон майдонро пур карданд. онҳо ба аждаҳои ресмонпеч наздик меомаданду аз ҳайбати он ба ларза меафтоданд. аз ҳар гӯша нидои таҳсину офарин баланд мешуд. қандата зан, моргир! офарин ба ин ҷасорати ту, мегуфтанд мардум. моргир мафтуни офарину таҳсинҳо хаёлан пулҳои ҷамъшударо мешумурд ва ба худ меболид. офтоб баландтар мешуд ва гармӣ ба пайкари сармохӯрдаи аждаҳо асар мекард. аслан аждаҳо мурда набуд, фақат аз сардии ҳаво карахт шуда буд. вай оҳиста оҳиста ба ҷунбиш сар кард. фарёду нидоҳои мардуми шоду хушбахт ба осмон дакка мезад. аждаҳо зинда шуд! офарин, моргир! марди оқиле аз паҳлӯи издиҳом мегузашт, ки ин ҳолатро диду ба моргир маслиҳат дод: инро аждаҳо мегӯянд. ҳоло ки пурра ба худ наомадааст, ягон чора биҷӯй. моргир бо ғазаб гуфт: ба роҳат рафтан гир. намебинӣ, ки аждаҳо бо ресмон баста шудааст. аз ҳасудон ҳеҷ халосӣ нест. дар ҳамин ҳангом аждаҳо сахт такон хӯрд. бандҳои танаш пора пора шуданд. вай бо як ҳаллос моргирро нақши замин кард ва ба мардуми беғами тамошогар ҳуҷум овард. марди оқил даст ба гирёбон бурда мегуфт: бо ин мардуми аблаҳ чӣ ҳам метавон кард? гуфту ба роҳаш равона шуд.